Assalomu alaykum xonadon azizingizda salomat qolmasin shunday men o'zi avto orqada xilqi hesabki so'yaga kuni chashmamda. خب یک از دیگه نیست است که درباره چیز معده چیزی که میخورم به آب نمیرود شما همون چتون پیشوت میگن پیشوتون وشتگی осип пайдо кардагӣ пишевотона шумо бояд ки вай кунанд бинанд эндоскопически вай қатъи бибинанд эндоскоп қатъи мебинанд аппаратур ҳаст эндоскопический аппарат мегӯянд мебинанд ҳам шуморо ба тоҷики пишевода чӣ мегӯянд ҳазмхона мегӯянд ё ки ҳазмгоҳ мегӯянд ба тоҷикиш не ки ба русӣ пишевод мегӯянд пишевод ин байни булӯи мо байни меъдаи мо аст онче ки мо вақте ки таомро мекунем мехоҳем майда мекунем тайёр мекунем вақте ки фурӯ бурданда вақте ки аз гулӯи мо ки гузашт пешеводи мо қабул мекунад пешеводи мо оя гирифта сфинктер дорад пишеводи мо кушода мешавад қабул мекунад бо байни пишеводи мо меъда бо вай аста масофае ҳаст ки бинед ки аз ҳамин гулӯи мо то меъдаи мо то иҷоз кудем қариб қариб 20 сантиметр вай аста аз 15 то 20 сантиметр аз одам ба одам фарқ мекунад 15 то 20 сантиметр вая чӣ мегӯянд меъдаи мо чӣ дора масофа дора байни пишевод пишевод мегирад таомро ба чӣ меъда бурда медиҳад меъда сфинктер дора кушода мешавад қабул мекунад маҳкам мешавад меъда қабул мекунад агар инсонҳое ки дар ҳамин пишеводшон мушкил дошта бошанд ку бе об ҳамонро фурӯ бурда наметавонанд инсонҳое ки пишеводшон ки солим бошад ку мехоҳанд майда карда бе об фурӯ мебаранд май мекунам мехоҳам майда мекунам бе об метавонам ки фурӯ барам бе об яъне ки луъобҳои таҳони мо ёрӣ медиҳанд барои фурӯ бурдани ҳамон луъобҳои даҳони мо як ферментҳое дора ҳамин чиз луъоби даҳони мо ки вақте ки мо мехоҳем ку ҳамн луъоб чӣ қадар ки мо таомо бо об фурӯ мебарем ҳамин даҳони мо ҳам об дора об луъоб мегӯянд луъобҳо пайдо мешаванд ҳамн таома чӣ мекунанд тайёр мекунанд майда карда хушк карда бинед даруни мо чӣ барҳамати аллоҳ таоло майда мекунанд бе об ҳамуна оби даҳон қатъи майда карда вақте ки фурӯ мебарем ҳамун ёрӣ медиҳад ба меъда рафтан бе ягон об ин ман мисли падари раҳмати манам об наменӯшонам дар вақти таом хӯрам баъди таом об менӯшонам ман ҳамун феъли падарам надорам падари раҳмати ман мехӯрам таома бо пуррагӣ мехӯрам бе обу бе ягон мисол ки нӯшока фурӯ мебарам баъд обро пас аз нӯшока ман истифода мебарам алҳамдулиллаҳ мошоаллоҳ баракаллоҳ ман ҳамин хел истеъмол мекунам таома мисол чӣ ки бошад бе об вақте ки агар ки бинам ки саросима мешавам як саросима мешавам кора хеса рафтан дар кора баъд ҳамуна мисол мехоҳам об қатъи вай мекунам аҳамият додам вақте ки мехоҳед об қатъи фурӯ мебаред ку бо душворӣ вай мегзарад ман ҳамин худам таҷриба кардагиам бо душворӣ мегзарад барои ман кӯшиш мекунам ки майда хоида бе об ҳамонро фурӯ барам нигоҳ кунед мо таома ку аз 23 то 23 маротиба бояд вай кунем хоем 23 камаш то 23 то 23 маротиба бояд хоем ба як тараф мисол ки 14 ба як тараф бо 11 ба як тараф агар 10 ба як тараф 13 камаш 23 маротиба бояд хоем ён кас 23 маротиба мехояд не вақте ки шумо 23 маротиба мехоем ку аллакай майда меша тайёр меша халаш 50% ҳазм меша таом дар даҳони шумо ҳамин даҳони мо халаш ҳазми аввалро барои таомгоҳи мо барои меъдаи мо тайёр мекунад меъда мегирад чизои чӣ мегӯянд витаминҳои лозимиша мегирад чӣ мегӯянд меҷафаду баъд ба рӯдаи борик вай мекунад мефиристад рӯдаи борик гирифта ба рӯдаи мисол ки дигар ба рӯдаи ғафс ба рӯдаи рост мефиристад ба рӯдаи рост ва ахлоқ карда мебарорад яъне ки вақте ки дар меъда ки рафт таоми мо дар уҷа аллакай аз даҳони мо касое ки намехоянд ку майда хушрӯ то 10-15 бигем фоиз ҳазм мешавад касоне ки мехоянд ку то 30-40% ҳазм мешавад дар даҳони шумо меъдаи шумо осон мешавад меъдаи шумо баъд бо ҳамроҳии талха аз талха мебӯяд дар оҷо об чакон уиқша мечаконад аз чӣ мегӯянд ғадуди зери меъда об мечаконад фаҳмидед яъне ки бо ҳамдигар таом тайёр карда баъд мефиристанд ба витаминои як узви дигар мо мегирад узвҳои мо мебарад мисол обашро мисол ба воситаи рагҳои мо ба чӣ меравад ба амри аллоҳ таоло
ба гурдаҳои мо меравад, гурдаи мо оба мегирифта, филтрат карда пешобдон метавад, пешобдон мисоли филосиёро мебарояду обҳои тоза дар вуҷуди мо мемонад. хоб барои ҳамин шумо касе ки нест ки шумо дар меъдатон мушкилӣ дорен, ба гастроэнтеролог шумо муроҷиат кунед. Гастроэнтеролог шумоя мебинад, ба эндоскопический аппарат қати мебинанд чизи шумора, ҳамун пишеводи шумора, авай меъдаи шумора ФГДС мекунанд. ФГДС чӣ мегӯянд, ку лампочка рӯй мекунанд, мебинанд ки чӣ аст дар онҷо. бале, агар шумо меъдатон вай дошта бошад мушкилӣ, агар меъдатон тоза бошад, вақте ки шумо фурӯ бурда наметавонед, ку маъно надорад ки шумо роҳи читон таом мефирстодагитон вай мушкил дорад. Ман пишевода кани бинам ба тоҷикӣ чӣ мешавад, дар комментарий баъд менависам ки чӣ аст пишевод. Ба медицина пишевод мегӯянд. Пишевод яъне ки таомро мегираду, пиш яъне ки таом аст, ку вод яъне ки водитель, фиристонанда, ирсолмекардагӣ мегирад таомро чӣ мегӯянд, ба меъда мефиристад. Шумо ҳамон пишеводтон мушкил дорад, вақте ки шумо беоб наметавонед фурӯ бурда. бале, ин ёшҳо бисёр вай ҳастанд, беаҳамиятанд. медонед чӣ қадar беаҳамиятанд? Нахоҳида қирт мекунанд, мегиранд гадана дубор мехоянд қирт мекунанд. мумкин нестай. вай узви шумо забон надорад ки бигӯяд ки ҳей чӣ ба нахоҳида фурӯ бурда истода. Узв ба шумо гуфта наметавонад. Узв ба шумо дард қати хабар медиҳад, ягон шиканҷа, ягон алам қати шуморо хабар медиҳад. фаҳмидед? узвҳои шумо ки дард, шиканҷа ки натиҳад ба шумо, маънош ки шумо узва хушрӯ эҳтиром мекунед ва таомро хушрӯ хоҳида майда карда ба ӯ медиҳед, ки ба ӯ осон мешавад. шумо бояд ки ёридиҳанда бошад. даҳони шумо, дастои шумо ба даҳон мемонем, ку ин даҳони мо, дандони мо, дастои мо ёридиҳандаи анему аъзоҳои дарунӣ мо ҳастад. пишеводу, меъдаю, талхаю, ғадуди зери меъда, чӣ мегӯянд, стипурз, ҷигар, рӯдаҳою, бачадон, ҳама ино чӣ ҳастанд? Ёридиҳанда ҳастанд. барои ҳамин ҳамватони азиз, саломатӣ дар ҷои якум меистад. ҳозир менам саломатӣ ман он қадар хуб нест. худованд мара ки то он рӯзе ки зинда ҳастам, барои шумо бояд ки хизмати халқи ватана ба ҷо биёрем. эҳтиёт кунед. хоб лекин ин касе ки нест ки мисол ки таомро беоб фурӯ бурда наметавонед, ба гастроэнтеролог муроҷиат кунед. илтимос чӣ накунед, ки баъд рак пишевод мешавад, саратони ҳамун пишевод мешавад. фаҳмидед? ё ки вақтан рақамтон дар чӣ монед дар комментарий, ки ман шумо тавсия диҳам ки чӣ бояд истеъмол кунед. хонавобад рақами телефоншон намемонад касе ҳаста. касе ки мехоҳед ки ба ман дар чӣ барояд, рақамтона дар чӣ монед дар комментарий, ман шуморо тавсия метавам. як тавсияи ман бесум неста. медонед барои чӣ бесум неста? Барои ки ман дар Россия бесум хондагӣ нестам. ман тавсияам сум меиста. мегӯяд ки бепул сухани ту асар надорад, ҳоле ки ту дорӣ хар надорад. келим мара нишон додагӣ. ман тоҷикистонда ки одамое ки бесум дарс шудагиам, ку дар ҷо ки мебинам рӯшона ус мекунам мерам. касоне ки ба сум дарс шудагиам, ку репетиторство ҳамно дар ҷо ки мара мебинам салом метавад. барои ман ҳамин хел хондагиам, ба сум хондагиам дар Россия. бале, ман гражданин шаҳрванд нестам, ку барои ҳамин сум қати хондагиам. барои касе ки тавсия мехоҳад, тавсияи ман аст, сум қати ман пешаки мегӯям, мо нагӯям гуфтем сум қати мисол ман тавсия метиҳам. рақамотон монем. ман дар WhatsApp пеш аз он ки ба саволи шумо ҷавоб диҳам, шумо аввал ман дар сум картаи мегзаронед, ба ман ба саволи шумо ҷавоб медиҳам. барои чӣ медонед шумо хубтара? беҳтар ки ман дар ҳеҷ ки ҷо кор намекунам, даромад надорам, аз ютубам даромад надорам. барои ман ягон саволи шуморо дар WhatsApp бесум ҷавоб наметиҳам. лекин дар ин чиз ютуб барои ҳама ҷавоб метиҳам, ки мегӯям ки равед ба назди терапевт ва равед ба назди чӣ мегӯянд, гастроэнтеролог. касе ки меъда читон мушкилӣ дорад, ба гастроэнтеролог чӣ кунед муроҷиат кунед. касе ки дар рӯяш, дар пӯсташ мушкилӣ дорад, аввал ба назди терапевт равед, ба терапевт шумои тавсия медиҳад, ки ба назди ки рафтан мумкин аст. хоб мара бо ягон гапи чӣ мегӯянд, паст баланд гап назанед. касе ки гапи паст баланд гап назанед, ман ҷош заблокира мекунам. сухани ман, чизи ман бесум намекунам барои шумо. тавсия наметиҳам. ҳамин тавсияҳои ман табобати сафоиза метиҳад, гарантияш ҳаст. лекин бесум ба шумо тавсия ман намедиҳам, чунки ман ба сум хондам, ба сум диплом гирифтам дар Россия. ядорам аз шумо лайк, подписка фаромӯш накунед.